ملت تاجیک ملت فرهنگی مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت آزمون‌های جمهوریوی راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار دوست باشید اتفاق باشید شکرانه همین دولت کنید شکرانه همین سرزمین کنید شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи тиловати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 24 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти ҷумҳурии социалистии Ветнам муҳтарам Леон Кионг барқияи изҳори тасаллӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. муҳтарам ҷаноби президент, хабари талафоти зиёди ҷонӣ ва хисороти сангин бар асари боришот ва обхезиҳои шадид дар ҷумҳурии социалистии Ветнам боиси андӯҳи амиқи мо гардид. вобаста ба паёмадҳои ин ҳодисаи харобиовар ҳамдардиву таслияти самимии инҷонибро ба шумо пайвандону наздикони фавтидагон ва тамоми мардуми дӯсти Ветнам изҳор намуда ба ҳамаи осебдидагон шифои комилу оҷил хоҳонем. идомаи ахбор. имрӯз дар маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши идона бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. таъкид карда шуд, ки дар ҷаҳони муосир соҳиби парчами давлатӣ будан яке аз рамзҳои асоситарини истиқлолу озодӣ ва давлатдории мустақил аст. бо ташаббуси шоистаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардидани парчами давлатӣ ҳамчун рамзи давлати мустақили Тоҷикистон нишони соҳибихтиёрӣ ва ягонагӣ ба ҳисоб меравад. иброз гардид, ки дар марҳилаи нави таърихии давлатдории мо дар замони истиқлоли давлатӣ қабули парчами давлатӣ ба раванди давлатдорӣ ва зиндагиву тафаккури халқи мо мазмуну мундариҷаи нав бахшид. дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо ташаббусҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар марказҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар майдонҳои парчами давлатӣ бунёд мешаванд, ки ин ба бедории ҳисси баланди ватандӯстӣ, худшиносӣ ва эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ заминаи воқеӣ мегузорад. парчами давлатӣ рамзи ваҳдат ва сарҷамъии миллат аст. парчамдории миллати тоҷик таърихи қадимӣ дошта бо давлатдории замонҳои бостонӣ, давлатдории Кӯрӯши Кабир, ҳахоманишиҳо ва Сомониён рафта мерасад. парчами давлатӣ яке аз рукнҳои асосии давлатдории миллӣ буда мардумро гирди як ҳадаф ваҳдат ва ифтихори миллӣ муттаҳид месозад. баландбардоштани парчам дар ҳар як гӯшаи ҷумҳурӣ рамзи ифтихор аз ватан ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ аст. шарҳи бештар дар таҳияи Масрур Меликзода. таърихи пайдоиши парчам ҳамчун рамзи миллӣ ва давлатдорӣ ба давраҳои бостонии аҳли башар рафта мерасад. махсусан дар ҳаёти мардуми тоҷик пайдоиши парчам ба замонҳои хеле қадим ишора мекунад. ҳанӯз дар аҳди пешдодиён мардуми сарфарози мо соҳиби диравше буд, ки мавҷудияти сарзамин ва давлатдории онҳоро ифода мекард. нахустин парчами қадимаи тоҷикон бо номи диравшикавиёнӣ дар шерозаи таърихи халқи тоҷик ҳамчун рамзи адолату дод, ваҳдату якдилӣ, ягонагӣ ва давлатдории мардуми ориёи нажод ёд мешавад. дар харитаи олам ҳамун рамзҳои ҳар як давлат на ба навиштаҷот, на ба ягон рамзи дигар, балки ба ҳамун рамзи парчами онҳо гузошта мешавад ва шиносонида мешавад. яъне ба истилоҳ метавон гуфт, ки парчам ин шиносномаи миллат ҳаст дар арсаи байналмилалӣ ва ҳамзамон яке аз рамзҳои асосие ҳаст, ки зери он яъне як қобилияти муттаҳидкунанда дорад ва ин қобилияти муттаҳидкунандаро ҳар амали дигар метавонад надошта бошад. ва аз он ки инсоният дар раванди эҷодгарии фарҳанги хеш ҳамин рамзро кашф кардааст,
фикр мекунам ки сол ба сол рӯз ба рӯз боз ҳам муҳимияти тоза касб менамояд ва дар миёни рамзҳои дигари давлатӣ мавқеияти худро мустаҳкамтар нигоҳ медорад. имрӯз яке аз нигораҳои пурарзиши осорхонаи миллии тоҷикистон намунаи асли парчами нахустини давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аст ки соли 2007 бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба осорхонаи миллии тоҷикистон эҳдо гардид. акнун ин парчам нишон ва шоҳиде аз марҳалоти нахустин давраҳои соҳиби истиқлолии мамлакат ва имрӯзи шукӯҳмандию нусратёрии меҳани азиз аст ки ҳар бинанда бо дидор аз он саҳифаҳои дирӯзу имрӯзи тоҷикистони соҳиби истиқлолро дар зеҳни худ варақгардон мекунад. дар гӯшаи дигаре аз ин толори осорхона парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад ки ба муддати 193 рӯз дар Кайҳон қарор дошт ва он 24 ноябри соли 2022 аз ҷониби кайҳонавард Солеҳҷон Шарифов ба осорхонаи миллии тоҷикистон тӯҳфа гардид. ҳамзамон тамошобин зимни дидор аз толори ҳифзи пиряхҳои осорхона ба парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рӯбарӯ хоҳад шуд ки соли 2009 дар доираи экспедитсияи омӯзишӣ дар Антарктида аз ҷониби олими тоҷик Абдулҳамид Қаюмов парафшон гардида буд. парчам хос наметавонад бошад ба як минтақа, хос наметавонад бошад ба як насл, хос наметавонад бошад ба як гурӯҳе ки аз лиҳози эътиқодӣ ба ҳам омадан, балки дар сатҳи умум муттаҳидкунандаи ҳамагон ҳаст ва ин қудрат албатта қудрати ҳамун ковиёние ҳаст ки ба муқобили зулму истибдод равона шуд ва муваффақиятро ба вуҷуд овард. имрӯз ҳамин парчами ҷумҳурии тоҷикистон қудратро дорад ва хушбахтона дар зери ин ливо тамоми ҷомеаи тоҷикистонӣ ба ҳам омадан дар назди ин сари таъзим фуруд меоранд ва эҳтироми онро ба ҷо меоранд ва бошад ки ҳамин амал мустадом бошад. парчами давлатии тоҷикистон дар замони соҳиби истиқлолии кишвар бар иловаи парафшонӣ дар ҷашну пирӯзиҳои миллию варзишӣ дар дохил ва хориҷи мамлакат ҳамзамон бо ташаббусу ибтикороти фарзандони худогоҳу хештаншиноси тоҷик болои баландтарин қуллаҳои ҷаҳонӣ ва бузургтарин шаршараву манораҳои олам бо рангҳои ҷаззобу ифтихорбахши хеш парафшонӣ мекунад ки ин нишона аз ҳастии миллат ва шинохти ҳарчи бештари тоҷикистон зери парчами ягонаи худ дар тамоми олам аст. парчами давлатии тоҷикистон имрӯз дар қатори парчами дигар кишварҳо дар фарози созмонҳои баландпояи ҷаҳонӣ парафшон аст ки мояи ифтихору сарбаландӣ ва эҳтироми тамоми ҳамватанони мост. воқеан ҳам дар ҷаҳони муосир доштани парчами миллӣ нишони истиқлол яке аз рамзҳои асосии давлатдорӣ ва ваҳдати миллист. давлати озоду муосир ва соҳиби истиқлол тавассути парчамаш дар ақсои олам муаррифӣ мегардад. бо шарофати истиқлоли давлатии тоҷикистони маҳбуб мардуми тоҷик соҳиби парчами миллӣ таҷассумгари гузаштагони шоён ва ояндаи дурахшони хеш аст. парчами давлатӣ яке аз рамзҳои муҳими истиқлолу давлатдорӣ дар ҳаёти сиёсиву фарҳангии кишвар ҷойгоҳи намоён дорад. ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ ки ҳамасола 24 ноябр таҷлил мешавад, дар саросари кишвар чорабиниҳои гуногун, тадбирҳои фарҳангӣ ва нишастҳои илмӣ баргузор гардиданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар партави рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар донишгоҳи байналмилалии саёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон семинари машваратии низоми аттестатсияи кормандони илмӣ ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ дар шаклгирии илми тоҷик баргузор гардид. дар семинар муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ оид ба нақши илм ва дурнамои он дар рушди иқтисоди миллӣ баромад намуда таъкид намуданд ки рушди илм ва дурнамои он масъалаҳои баланд бардоштани сатҳи омӯзиши илмҳои табиӣ ва риёзӣ, ташаккули тафаккури техникӣ, дастгирии ташаббусҳо дар самти ихтироъкорӣ, инчунин сифат ва самаранокии тарбияҳои кадрҳои илмиро дар кишвар бо таҳлилу исботҳои дақиқу амиқ баррасӣ намуданд.
дараҷаи инкишофи илм яке аз нишондиҳандаҳои инкишофи ҷомеа, дараҷаи рушди иқтисодӣ, фарҳангӣ ва таҳсилотии давлати муосир мебошад. Инчунин аз ҷониби баромадкунандагон оид ба ҳолат ва дурнамои низоми аттестатсияи кормандони илм дар ҷумҳурии Тоҷикистон, нақши қонунгузорӣ ва барномаи давлатӣ дар татбиқи сиёсати зидди коррупсионии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва этикаи зеҳни сунъӣ ва нақши он дар илм маърузаҳо пешниҳод гардид. дар рафти семинар мавзӯъҳои зикргардида мавриди музокира қарор гирифтанд. дар шароити ҷаҳони муосир илм ба ҳайси захираи муҳими стратегӣ ва сармояи зеҳнӣ шинохта мешавад, ки ба сифати муҳаррики аслии рушди иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии кишварҳо хизмат мекунад. татбиқи пайвастаи натиҷаҳои тадқиқот дар истеҳсолот муаррифгари муҳаққиқ дар соҳаи илм мебошад. таҳкими поя ва қудрати илм дар ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо як амри сиёсию маъмурӣ нест, балки стратегияи ҳамаҷониба ва ояндабинонаест, ки рушди босубот, истиқлолияти маънавию сиёсӣ ва нуфузи Тоҷикистонро дар фазои илми байналмилалӣ таъмин мекунад. дар фарҷом аз ҷониби ҳунармандон барномаи фарҳангӣ пешниҳод гардид. سربتگی پرچمی بیگانه نمانم من سربتگی پرچمی بیگانه نمانم در قلب توجیکستان صاحب استقلال شهر دلارای دوشنبه بخشیده به این صحنه تاریخی زیاده از 20,000 ساکنان شهر دلارای دوشنبه با احساس بلند وطندوستانه در این راهپیمایی ایدانه اشتراک می‌نمایند. واقعا هم پرچم رمز هستی ملت است. بلند برداشتن پرچم ملی و صدا دادن سرود ملی از جانب جوانان این گواه خویشتن‌شناسی است. محض جسارت و متانت، دلیری و شجاعت و قهرمانی های بمثل فرزند فرزانه ملت، ابرمرد دنیای سیاست، صلح آفر و وحدت آفر و نجات بخش ملت، پیشوای معظم و محبوب تاجیکان جهان محترم امام علی رحمان بود و هست که امروز تاجیکستان صاحب پرچم، نشان و سرود ملی می باشد. پرچم دولتی نشانی صاحب دولتی و صاحب اختیاری افاده کننده تاریخ و فرهنگ باستانی ملت تاجیک بوده، رمز مقدس دولتداری، افتخار ملی و افتخار وطندوستی در شعور هر فرد با ننگ و عار جامعه می باشد. راهپیمایی از میدان استقلال تا میدان پرچم دولتی ادامه یافت. در آن بیش از 20,000 نفر از حساب مسئولین و کارمندان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه و ناحیه‌های آن، وزارت و اداره و کارخانه‌ها، ساختارهای ناحیوی و شهری ساحه معارف، تندرستی، فرهنگ، اعضای حزب، ورزشگران، مسئولین و استادان و دانشجویان دانشگاه و دانشکده‌ها و دیگر فعالان پایتخت اشتراک نمودند. پرچم دولتی رمز حیات آسایشته، وحدت جاودانه ملی و امید به فردای درخشان تاجیکستان عزیز است. بلند برداشتن پرچم در هر گوشه جمهوری رمز افتخار از وطن و احترام به ارزش‌های ملی است. پرچم دولتی یکی از رکن‌های اساسی دولتداری ملی بوده، مردم را گرد یک هدف، وحدت و افتخار ملی متحد می‌سازد. پرچم یک رمز خاص استقلالیت، وطنداری، صاحب دولتی و رمز هستی ملت است. تحت همین پرچم خلق تاجیک استقلال خویش را استوار و پایدار ساخت و به وحدت ملی رسید. تجلیل روز پرچم دولتی باری دیگر ما را به آن وادار می‌نماید که در زیر لیوای وطن متحد گردیده کوشش نماییم که در تاجیکستان پیشروی‌های عظیم روز بیشتر و عظیم سیاسی و فرهنگی و اقتصادی و اجتماعی به عمل آیند. در میدان پرچم دولتی با تشبث مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه چاره‌بینی تنتنوی و فرهنگی دایر گردید که در آن یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه و معاون یکم رئیس شهر دوشنبه سخنرانی نمودند. تاکید گردید که ملت سربلند و کهن‌بنیاد تاجیک بیش از 4,000 سال قبل صاحب پرچم بود و آن را همچون رمز صداقت و رفاقت، شأن و شرف و تجسمگر افتخار و ناموس احترام می‌نمود و در طول تاریخ زیر لیوای خویش صف کشیده تمامیت ارضی، هویت ملی، وحدت و یگانگی، ننگ و ناموس و زبان و فرهنگ خود را حمایت نموده است. تجلیل روز پرچم دولتی که با ابتکار پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان همساله 24 نوامبر گذرانده می شود، برای مردم کشور بی‌نظیر و ارزشمند می باشد. همساله ساکنان دوشنبه شهر این روز را با دستاوردهای تازه و موفقیت‌های پی در پی استقبال می گیرند. وطن را دوست دارم همچو جانم، وطن جانم تمنایم جهانم،
نشانو نامی تاریخ از نیاگان نشانو نامی تاریخ از نیاگان وطن ملکی حیاتی جاویدانم وطن ملکی حیاتی جاویدانم. یادآور می‌شویم که پرچم دولتی تاجیکستان 24 نوامبر سال 1992 در اجلاسی 16 تقدیرساز شورای عالی جمهوری تاجیکستان قبول گردیده این صحنه تاریخی همساله از جانب ساکنان کشور با افتخار و صمیمیت خاصه تجلیل کرده می‌شود. همزمان 30 августи соли 2011 дар остонаи таҷлили ҷашни 20-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббус ва иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳз дар шаҳри Душанбе парчами баландтарин дар ҷаҳон дар он сол бо баландии 165 метр ва паҳнои 60 бар 30 қомат афрохт ки боиси ифтихори мардуми тоҷик мебошад. барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ ки тараннумгари ватан, истиқлолият, сулҳ ва ваҳдат буд чорабиниро хотима бахшид. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар боғи фарҳангии фароғатии кӯли ҷавонони шаҳри Душанбе чорабинии дона баргузор гардид. дар ҳамоиши ҷашнӣ намояндагони касбу кори гуногун ва сокинони пойтахт иштирок намуданд. дар замони муосир баланд бардоштани парчам дар ҳар як гӯшаи ҷумҳурӣ рамзи ифтихор аз ватан ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ арзёбӣ мешавад. бо таъкиди коршиносон парчами давлатӣ яке аз рукунҳои асосии давлатдории миллӣ буда мардумро гирди як ҳадаф ваҳдат ва ифтихори миллӣ муттаҳид месозад. таҳти парчами давлатӣ халқи тоҷик истиқлоли хешро устувору пойдор сохт ва ба ваҳдати миллӣ расид. таҷлили рӯзи парчами давлатӣ бори дигар моро ба он водор менамояд ки дар зери ливои ватан муттаҳид гардида кӯшиш намоем ки дар тоҷикистон пешравиҳо бештару рушди соҳаҳои гуногун таъмин бошанд. имрӯз дар маркази пойтахт боғҳои абу абдуллоҳи рӯдакӣ ва боғи куруши кабири шаҳри Душанбе бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои Исмоили Сомонӣ ва Шоҳ Мансур чорабинии бошукӯҳи фарҳангӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. ин чорабинӣ ҷузъи силсила барномаҳои идонаест ки ҳамасола ба эҳтироми яке аз рамзҳои муқаддаси давлатдорӣ парчами миллӣ роҳандозӣ карда шуд. аз субҳи барвақт боғҳои ба номи абу абдуллоҳи рӯдакӣ ва куруши кабир ранги идона гирифт. парчамҳои миллӣ ороиши рангоранг ва сурудҳои ватандӯстона фазоро боз ҳам пуршукӯҳ гардонид. сокинону меҳмонони пойтахт бо рӯҳияи болида дар ин майдонҳои фарҳангӣ ҷамъ омаданд то вориди фазои шукӯҳи рӯзи парчами миллӣ гарданд. қисмати фарҳангӣ барнома бо иштироки ҳунармандони маъруфи кишвар ва дастаҳои эҷодӣ аз ноҳияҳои Исмоили Сомонӣ ва ноҳияи Шоҳ Мансур баргузор шуд. сурудҳои ватандӯстона, рақсҳои зебои миллӣ, навои созҳои суннатӣ ва муҳтавои баланду ифтихорофарин фазои воқеан идона ба вуҷуд овард. тамошобинон ҳар лаҳза бо кафкӯбиҳои гарм аз ҳунармандони дӯстдоштаи хеш истиқбол мекарданд. дар воқеъ эҳтиром ба парчам эҳтиром ба давлат, миллат ва таърихи ҳазорсолаи тоҷикон аст. ин чорабинӣ бори дигар нишон дод ки парчами мо дар қалби ҳар як шаҳрванди кишвар ҳамчун рамзи ваҳдат, сулҳ ва саодати миллӣ ҷой дорад. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ чорабинӣ идона доир гашт. тавре гуфта шуд, парчам танҳо матои рангоранг набуда, балки он кулли маънои ҳастии миллат, таърихи давлатдорӣ ва ормони ояндасозии миллатро дар худ таҷассум намудааст. гуфта шуд ки дар тӯли таърих миллати тоҷик парчамҳои зиёде ба мисли нишонаҳои қудрат, дониш ва фарҳангро доштааст. аммо маҳз парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо роҳбарии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 24 ноябри соли 1992 қабул гардид, ба рамзи устувории давлати соҳиби истиқлол, рушду пешрафт ва саодати мардум табдил ёфт. имрӯз парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар дилу зеҳни ҳар шаҳрванди кишвар ҷой гирифта, он на танҳо рамзи давлат, балки нишонаи ватандӯстӣ, масъулият, меҳнатдӯстӣ ва ваҳдати миллии кулли сокинони кишвар мебошад. имрӯз вақте ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама манотиқи кишвар ва берун аз он парафшон аст, мо ба хубӣ дарк мекунем ки ин рамз нишонаи истиқлол, сулҳ, ваҳдат ва саодати миллати тоҷик ба шумор меравад. иброз гардид дар чорабинии идона.
ضمن جلسه تنتنوی وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان اظهار کرده شد که پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان همچون رمز همبستگی و همدلی، متحدی و یکدلی مردم تاجیکستان را تجسم نماید. پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان همچون نشانه هستی و پایداری دولتداری ملی در جامعه صاحب استقلال وطن مقام و منزلت بلند را دارا میباشد. تاکید کرده شد که 24 نوامبر سال 1992 در اجلاس 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان یک قطار سندهای حقوقی، قانون و قرارهای مهم دولتداری، رمزهای دولتی از جمله پرچم به خاطر صلح، امنیت، وحدت، به همایی، ثبات مملکت و زندگی شایسته مردم قبول گردیدند. در انجام چاره‌بینی به یک قطار کارمندان ساحه راه و نقلیات مدال، افتخارنامه و سپاسنامه‌های حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان سپرده شد. در وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو جمهوری تاجیکستان بخشیده به روز پرچم دولتی چاره‌بینی ایدانه دایر شد که در آن نمایندگان و کارمندان این ساختار و محققان و دانشمندان اشتراک نمودند. پرچم دولتی همچون رمز ننگ و ناموس وطنداری احساس میهن پرستی را در قلب هر یک فرد کشور بیدار می سازد و ملت را به سوی فردای آباد و آزاد راهنمایی می کند. با تاکید اشتراکداران، پرچم دولتی برای ما تاجیکان نشانه بقای دولت، وحدت و یگانگی، هویت ملی و بهترین وسیله تربیت نورسان و جوانان در روحیه افتخار از دولتداری ملی و حفظ ارزش‌های تاریخ و فرهنگی خلقمان میباشد. تاکید گردید که پرچم نه تنها رمز دولتداری و افتخار وطنداری بلکه رمز وطندوستی و خودشناسی و خودآگاهی، اندیشه و اصالت ملی، پیروزی و سرفرازی و هویت ملی مردم تمدن آفرمان محسوب می شود. گذشتگان ما هزار ساله ها تحت پرچم خیش صف کشیده تمامیت ارضی، هویت ملی، وحدت و یگانگی، ننگ و ناموس و زبان و فرهنگ خود را حمایت کردند. یعنی پرچم دولتی برای ما یک پاره عادی متاع نبوده بلکه در آن دعوت به متحدی، وحدت، غیرت و ناموس، وطندوستی و وطن پرستی، حمایت مرز و بوم و سعی و تلاش برای اعمار جامعه عدالت پرور تجسم گردیده است. رمزی صداقت و هویت ملی با ما رو می‌سازند. در روز پرچم دولتی در کمیته اندوز نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با مجلس تنتنوی تشکیل گردید. پرچم افتخار ملی و رکن مهم دولتداری. تشکیل روز پرچم دولتی با شعار خاص چون نشانه بقای ملت، پایداری دولت و وطن، وحدت ملی، وسیله همپیمانی و تربیت نسل آینده ساز در روحیه افتخار ملی و حفظ ارزش‌های بالای تاریخی و فرهنگ شادی و سرور به وجود آورد. پرچم یکی از رمزهای مهم محسوب یافته در برابر نشان و سرود ملی، تجسمگری موجودیت دولت در عرصه سیاست است که روندها خصوصا مناسبت‌های داخلی و خارجی را پیشاهنگ می‌باشد. در این روند پرچم دولتی رمز آزادی و استقلالیت ملی بوده برای هر یک ملت ارزش مهم می‌باشد. تاکید گردید که پرچم نشانه از پایداری، صلح و ثبات و دولت آباد و رو به رشد با شعارهای سازنده هدف و مرام پیشرفت و تحکیم بخشیده با ارزش‌گذاری به این رمز صداقت و محبت دستاوردهای مهنتی افزون می‌گردند. در تدبیر جشنی کارمندان با همراهی صداقت و محبت به اندازه را به وطن محبوب خصوصا بهر آبادی وطن و رشد دادن بخش‌های مهم خوجگی خلق کشور بیان نمودند. همین گونه اسناد مجلس تنتنوی به افتخار روز پرچم دولتی تاکید گردید که دستاوردها و آینده درخشان دولتداری در زمینه پرافشانی پرچم دولتی شهروندان کشور را متحد نموده به عزم سازنده می‌پیوندد. همین گونه امروز پرچم دولتی در چاره‌بینی‌های سطحی گوناگون از جمله همایش‌های بین‌المللی و منطقوی و چاره‌بینی‌های ورزشی پرافشان گردیده افتخار سرتاسری را با وجود می‌آورد. در اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان کنفرانس علمی و نظریوی تحت عنوان پرچم و پرچمداری در تاریخ دولتداری ملی تاجیکان برگزار گردید. تاکید گردید که پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در برابر کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان نشان و سرود ملی، رمز مقدس دولت و نشانه صاحب اختیاری دولت و ملت بوده در مقام خود روشنگر تاریخ، سرنوشت ملت و دولت، انعکاسگر فرهنگ و تمدن و آرزو و آرمان مردم محسوب می‌یابد. پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در زمان صاحب استقلالی کشور چون رمز دولت و دولتداری، ننگ و ناموس ملی، حیات آسایشته، بخت و اقبال نیک و امید بر آینده شکوفان شناخته شده از زیر لیوای خود اهل جامعه را متحد ساخته است. احترام و ارج گذاشتن به پرچم معنای احترام و ارجگذاری به ارزش‌های دیرینه تاریخی،
فرهنگی و معنوی ملی و گذشته از این احترام ملت و دولتداری می باشد. در агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи парчамро бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. таъкид шуд ки парчами давлатӣ ҳамчун рамзи соҳибистиқлолӣ ваҳдат ва худшиносии миллӣ барои ҳар як шаҳрванди кишвар муқаддас буда эҳтирому ҳифзи ин муқаддасоти миллӣ вазифаи ҳар як фарди ватандӯст аст. парчами давлатии тоҷикистон 24 ноябри соли 1992 дар иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардида ин санаи таърихӣ ҳамасола аз ҷониби сокинони мамлакат бо ифтихор ва самимияти хоса таҷлил мешавад. гуфта шуд ки парчами давлатӣ рамзест ки қудрати муттаҳидкунанда дорад ва дар қалби ҳар як шаҳрванд ғурури миллӣ ва эҳсоси гарми ватандориро бедор месозад. бинобар ин ҳифзи парчам ва арҷгузорӣ ба он нишонаи ҳисси баланди миллӣ ва ватандӯстиву ватанпарастӣ мебошад. ҳамчунин дар муассисаи давлатии маркази миллии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон шифобахш бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинӣ бо шукӯҳ баргузор гардид. дар ин тадбир ворисони сино доир ба муҳимият ва нақши парчам дар рушду муаррифии давлат ибрози назар карда тазаккур доданд ки парчам на танҳо аломати расмии давлатдорӣ балки таҷассумгари таърихи пурифтихор ормонҳои миллӣ ва иродаи қавии мардуми тоҷик дар роҳи бунёди ҷомеаи озоду обод мебошад. оини парчамдории тоҷикон реша дар умқи таърих дошта аз замони дирафши ковиён то парчами давлатии тоҷикистон идома меёбад. ин рамз дар тӯли асрҳо ҳамчун нишонаи ҷасорат, истиқлол ва садоқат ба ватан хизмат карда имрӯз низ дар ливои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун рамзи пойдории давлатдории миллӣ таҷассум ёфтааст. гуфта шуд дар ҳамоиш мубодилаи афкор ба кори ҳамоиш анҷом бахшид. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ибтикори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо кумитаи миллии олимпии тоҷикистон чорабинии тантанавии ҷавонону варзишгарон ва дав барои хушҳолӣ таҳти унвони ҷавонон ва варзишгарон садоқат ба пешвои миллат ва парчами давлатӣ баргузор гардид. зимни чорабинӣ иброз гардид ки имрӯз ҷавонону варзишгарони кишвар бо дастгириву ҳидоятҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба хотири арҷгузорӣ ба муқаддасоти давлату ватан ва парафшон намудани парчами давлатӣ дар майдонҳои байналмилалӣ бо иродаи қавӣ, матонат ва корнамоиҳои шоиста фаъолона ҳунарнамоӣ доранд. бо талошҳои онҳо имрӯз парчами давлатии тоҷикистон дар байни парчами садҳо кишвари ҷаҳон парафшон мегардад ва суруди миллии тоҷикистон садо медиҳад. ин на танҳо ифтихори варзишгарон балки рамзи баландпарвози давлату миллат мебошад. таъкид шуд ки ҷавонон бояд ҳамеша зери парчами муқаддаси хеш ҳимоятгари манфиатҳои давлату миллат бошанд. парчами давлатиро ҳамчун сарвати гаронбаҳои умуми миллӣ эҳтиром намоянд ва ба насли наврас эҳсоси баланди ифтихор аз он ва ҳимояи онро талқин кунанд. дар фарҷоми чорабинӣ ба як қатор мураббиён унвонҳои фахрӣ, сипосномаҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. барномаи рангини фарҳангӣ ки аз ҷониби аҳли ҳунар таҳия гардида буд шукӯҳи чорабиниро боз ҳам бештар кард. имрӯз дар маркази вилояти хатлон шаҳри бохтар бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии тантанавӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардид. чорабинӣ субҳи барвақт бо роҳпаймоӣ бо шукӯҳ оғоз ёфт. дар роҳпаймоӣ садҳо нафар намояндагони касбу кори мухталиф иштирок намуда бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ парчамҳои давлатиро боло бардошта аз хиёбонҳои марказии шаҳри бохтар гузаштанд. ин иқдом рамзи ҳамбастагӣ, эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ ва арҷгузорӣ ба арзишҳои давлатдорӣ арзёбӣ мегардад. дар қисмати дигари чорабинӣ ки дар саҳни боғи парчами шаҳри бохтар идома ёфт зикр гардид ки парчам аз замонҳои қадим нишона ва рамзи муқаддас шинохта шуда ба хотири ҳифзи он фарзандони шуҷои миллат ҷонисориҳо кардаанд. халқи тоҷик дар тӯли таърих миллати парчамбардор шинохта шуда парчам ҳамчун рамз ва нишони давлат ба муттаҳидӣ ва мубориза дар роҳи озодӣ дониста мешавад.
маврид зикр аст ки дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар таърихи парчамдорӣ ва сарнавишти мардуми тоҷикистон марҳилаи навин ба ҳисоб рафта барои шинохти арзишҳои фарҳангӣ миллӣ заминаи устувор фароҳам овард. дар идома барномаи фарҳангии санъаткорони шаҳр ва дастаҳои ҳунарии муассисаҳои таълимӣ манзури ҳозирин шуд. сурудҳои ватандӯстона ва иҷрои рақсу саҳнаҳои мавзӯӣ ба чорабинӣ шукӯҳи бештар бахшиданд. сокинони шаҳри Кӯлоб рӯзи парчами давлатиро дар сатҳи баланду хотирмон таҷлил намуданд. дар ин рӯз бо мақсади арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ аз ҷумла парчам, намояндагони мақомоти иҷроия, ҳифзи ҳуқуқ, ташкилоту муассисаҳо, донишҷӯёну омӯзгорон ва дигар ашхоси касбу кори гуногун бо парафшонии парчами миллӣ бо фараҳмандӣ аз майдони парчам то қасри фарҳанги шаҳр роҳпаймоӣ намуданд. парчам яке аз рамзҳои давлатдорӣ буда ифодагари озодӣ, шукуфоию ояндаи дурахшон ва мояи ифтихори ҳар як халқи соҳибдавлат аст. имрӯз парчами давлатии тоҷикистон чун рамзи ин кишвари соҳибистиқлол дар тоҷикистон ва ақсои олам парафшон буда аз мавҷудияти давлати соҳибистиқлол, демократӣ, дунявӣ ва озоду ягонаи мо дарак медиҳад ки мардуми шарафманди тоҷик аз он ифтихор доранд. қисмати тантанавии чорабинӣ дар толори қасри фарҳанг баргузор гардид ва баромадкунандагон иброз доштанд ки парчамдорию парчамбардорӣ ба халқи мо аз аҷдодони гузаштаи сарбаландамон ба мо мерос мондааст. яъне пешгузаштагонамон яке аз қадимтарин парчамдорон дар кураи замин маҳсуб меёбанд. санаи 24 ноябри соли 1992 бошад бо қабули қонун дар бораи тасдиқи низомномаи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар таърихи парчамдории тоҷикон саҳифаи нав оғоз ёфт. аз ин рӯ мо хурду калони ин сарзамин муваззаф ҳастем ки онро эҳтиром кунем ва арҷ гузорем. дар ин рӯ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ба як гурӯҳ варзишгарон ифтихорнома ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. барномаи рангини пурмуҳтавои ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ ва шӯъбаи фарҳанги шаҳр ки тараннумгари сулҳу субот ва якпорчагии тоҷикистони соҳибистиқлол буд, боиси болидахотирии тамошобинони сершумор гардид. чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри леваканд бо баргузории раҳпаймоии идона оғоз ёфт ки дар он намояндагони муассисаҳои давлатӣ, омӯзгорону донишҷӯён, собиқадорон, фаъолон ва сокинони шаҳр бо рӯҳияи баланд ва эҳсоси гарми ватандӯстӣ иштирок намуда ифтихор аз рамзҳои давлатӣ ва соҳибдавлатии тоҷиконро ба таври васеъ таҷассум карданд. дар қисмати расмии чорабинӣ таъкид гардид ки парчами давлатӣ яке аз рамзҳои муҳимтарини истиқлолу озодӣ, ҳуввияти миллӣ ва давлатдории тоҷикон буда мардумро ба ҳамбастагӣ, худшиносӣ ва эҳтироми муқаддасоти давлатӣ раҳнамун месозад. гуфта шуд ки арҷгузорӣ ба парчами давлатӣ на танҳо нишони эҳтиром ба таъриху фарҳанг, балки омили муҳими тарбияи ватандӯстонаи насли ҷавон мебошад. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор кормандони соҳаҳои гуногуни шаҳри леваканд сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо суруду навозишҳои ифодагари муҳаббат ба ватан ва эҳтиром ба рамзҳои давлатӣ сурат гирифта дар ҷашни рӯзи парчами давлатӣ фазои тантанавӣ ва идона зам кард. ба ифтихор аз рӯзи парчами давлатӣ бо ширкати фаъолонаи аҳли ҷомеаи шаҳри нурофарони норак дар маркази шаҳр раҳпаймоии идона доир карда шуд. парчам дар сатҳи давлатдорӣ мавқеи муҳим ва ҷойгоҳи расмӣ дорад. он дар тамоми идораҳои давлатӣ, муассисаҳои таълимӣ, марказҳои илмӣ, муассисаҳои фарҳангӣ, майдонҳои варзишӣ ва дигар маконҳои ҷамъиятӣ ҳамчун рамзи ҳуввияти миллии кишвар парафшон аст. парчами давлатӣ таҷассумгари таърихи пурифтихори миллати тоҷик, рамзи ормонҳои миллӣ ва ифодаи ҳастии давлатдории навини тоҷикон пазируфта шудааст. ҳар як шаҳрванди тоҷикистон вазифадор мебошад ки ба парчами давлатӣ эҳтиром гузорад, онро ҳамчун арзиши маънавӣ ва ҳамчун рамзи ягонаи миллӣ ҳифз намояд. парчам дар худ на танҳо ҳамчун рамзи давлат, балки рӯҳияи миллати кӯҳанбунёд, таърихи пурифтихор ва орзуҳои ояндаи ҷомеаро таҷассум менамояд. эҳтиром ба парчам, эҳтиром ба миллат, ба ватан, ба пойдории давлати тоҷикон мебошад.
сокинони ноҳияи хӯросон бо ифтихор ва эҳсоси баланди ватандорӣ, пойдории ваҳдату истиқлолият ва гиромидошти муқаддасоти милливу рукнҳои асосии миллӣ аз рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон истиқбол карда ба ин муносибат чорабинии бошукӯҳи идона баргузор намуданд. роҳпаймоии идона бо иштироки кормандони ташкилоту идораҳо, фаъолон ва дигар сокинони ноҳия маҳз ба хотири шоиста таҷлил намудани рӯзи парчами миллӣ доир карда шуд. зикр гардид ки парчами миллӣ имрӯз ҳамчун нишонаи азму иродаи устувори мардум барои ободии кишвари зебоманзарамон буда, ҳар як ранги он нишонаи соҳибдавлатӣ, ҳафт ситораи дурахшон, мавҷудияти тамаддуну фарҳанги бостонии тоҷикон, пайкори созандагиву асолати миллӣ, давлату давлатдории мустақил ва аз ормонҳои ватанхоҳиву қаҳрамониҳои роҳатмардони сарзаминамон башорат медиҳад. дар чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ якчанд нафар кормандони соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳияи Хӯросон барои фаъолияти босамару иштироки фаъолонаашон дар корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо сипоснома сарфароз гардонида шуданд. барномаи пурмуҳтавои ҳаваскорони муассисаҳои таълимӣ ва ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия ки тараннуми ваҳдату истиқлолият, ватандорӣ, дӯстиву бародарӣ, пешрафту шукуфоии Тоҷикистони соҳибистиқлол ва муқаддасоти миллӣ бахусус парчами давлатӣ иборат буд, ба чорабинии идона таровати тоза бахшид. чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш бо раҳпаймоии идона оғоз гардид. дар ин тадбир кормандони соҳаҳои гуногун, собиқадорон, ҷавонон ва сокинони шарафманди ноҳия бо ифтихори баланди ватандӯстӣ ва рӯҳияи болида ширкат варзида, меҳру садоқати худро ба рамзҳои давлатии кишвар эҳсосбахш намоиш доданд. дар қисмати расмии чорабинӣ зикр гардид ки парчами давлатӣ ҳамчун рамзи сарнавиштсоз, муқаддасоти миллӣ ва пояи муҳими давлатдории тоҷикон нақши муҳим дорад. таъкид шуд ки арҷгузорӣ ба ин муқаддасот ифодаи худшиносиву ваҳдати миллӣ буда, ҷавононро ба эҳтиром, ҳимоя ва посдории арзишҳои давлатӣ ҳидоят мекунад. дар идома ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ як қатор фаъолони соҳаҳои гуногуни ноҳия барои хизматҳои шоиста ва саҳми арзандаашон дар рушди ҷомеа қадршиносӣ гардиданд. қисмати фарҳангии чорабинӣ ки аз суруду таронаҳои ватандӯстона ва барномаҳои ифодагари эҳтиром ба арзишҳои милливу давлатдорӣ иборат буд, ба тантанаи идона шукӯҳи хоса бахшид ва фазои пурифтихори ҷашни рӯзи парчами давлатиро пурра намуд. дар баргузории тантанаи идона бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар ноҳияи восеъ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони касбу кори гуногун аз ҷумла мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, кормандони муассисаҳои тиббӣ ва омӯзгорону собиқадорон, инчунин сокинони ватандӯсту қавии иродаи ноҳия роҳпаймоии ҷашнӣ баргузор карданд. дар ҷамъомади тантанавӣ баромадкунандагон пиромони таърихи пайдоиши парчам, моҳият ва нақши таърихии он дар давлатдории тоҷикон суханронӣ намуда, аз ҷумла афзуданд ки воқеан парчам дар фаъолияти давлатдорӣ, аз он ҷумла дар гузаронидани чорабиниҳои расмию ғайрирасмии давлатӣ, фарҳангӣ, варзишӣ, ҳамчунин дар муносибатҳои байналмилалӣ ва ҳаёти ҳаррӯзаи ҳар як фарди ҷомеа мавқеъ ва нақши хоси худро доро мебошад. баргузории чунин як чорабинии сиёсӣ дар сатҳи баланд бобати тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи худшиносию ватандӯстӣ, омӯзиш ва эҳтироми таъриху фарҳанги милливу башарӣ, арҷгузорӣ ва ҳифзи арзишҳои истиқлоли давлатӣ ва дар шуъури ҷавонон ташаккул додани ғояи миллӣ ва мусоидат дар ҳимояи истиқлоли давлатӣ, баландбардоштани ҳисси ифтихори миллӣ, эҳтиром ва гиромӣ доштани таърих, анъанаҳои миллӣ ва арҷгузорӣ ба арзиши муқаддасоти миллӣ муҳим арзёбӣ гардид. дар интиҳои ҷамъомат бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ баҳри иштирокчиён барномаи фарҳангии иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстӣ пешниҳод карда шуд. дар доираи таҷлил аз рӯзи парчами давлатӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ иншооти гуногуни иҷтимоиву хизматрасонӣ аз қабили ҳаммом, шуъбаи ёрии таъҷилӣ, синфхонаҳои иловагӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва майдончаи варзишӣ ба истифода дода шуд. иншооти тоза ифтитоҳ бо дастгирии мақомоти иҷроия, саҳми соҳибкорон ва сокинони ноҳия бунёд гардидааст. дар раҳпаймоии идона сокинони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо ифтихори баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ ширкат намуданд. иброз гардид ки парчами давлатӣ дар радифи конститутсия ва дигар рамзҳои давлатӣ аз муқаддасоти миллӣ ба ҳисоб рафта, имрӯз сокинони кишвар 33-умин солгарди қабули онро таҷлил мекунанд. дар ин рӯз ба як гурӯҳ ятимони кул тӯҳфаҳои молӣ тақдим гардида, як қатор фаъолон бо сипоснома ва ифтихорнома қадршиносӣ гардиданд. барномаи фарҳангӣ ки аз суруду навои ватандӯстона иборат буд, ба тантанаи идона шукӯҳи бештар бахшид. бо мақсади таҷлили шукӯҳманди ҷашни парчами давлатӣ дар ноҳияи Овон низ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид.
дар оғози чорабинии мазкур аз муҳимияти ин рамзи ҷовидон ва аҳамияти боризи он дар худшиносии миллӣ андешаронӣ гардида таъкид шуд ки парчами давлатии соҳиби истиқлоли тоҷикистон ҳамчун рамзи бахту саодат сарбаландии миллату давлати тоҷикон ва мақсаду ҳадафҳои созанда ба ҳисоб рафта қабул гардидани ин рамзи муқаддас ҳамчун иқдоми олӣ ва тандӯстона ба оини давлатдорӣ ва зиндагиву тафаккури халқи мо мазмуну мундариҷаи нав бахшида ба асолати таърихии миллати тоҷик ҳамчун як зуҳури бисёр муҳиму арзишманд эътимод пайдо карданд. тавре гуфта шуд парчами давлатӣ нишонаи бақои миллату давлат ваҳдати миллӣ ифтихору ғурур ва беҳтарин василаи тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ифтихори миллӣ ва ҳифзи арзишҳои волои таърихиву фарҳангии халқи тоҷик мебошад. парчами миллии тоҷикистон рамзи гиромидошти муқаддасоти миллати соҳибмаърифат нишони муборизаву ҷонисориҳои халқи тоҷик барои озодиву истиқлолият илҳомбахши кору фаъолияти фарзандони ҷонфидову содиқ ва фарзонаи миллат ҳидоятгару раҳнамои мардуми кишвар ба сӯи сарсабзиву шукуфоӣ ва ҳаёти рӯшану пурсаодат аст. дар қисмати дуюми чорабинии мазкур ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ раҳпаймоии тантанавӣ аз ҷониби кормандони ниҳодҳои қудратӣ корхонаву муассисаҳо ташкилотҳо ва хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таълимии ноҳия баргузор гардид ки ҳамаи ширкаткунандагон бо як рӯҳияи баланд ва дар фазои орому осудаи кишвари азизамон дар он иштирок намуданд. роҳпаймоии бошукӯҳи идона бахшида ба рӯзи парчами миллӣ дар ноҳияи 5 аз дӯст доштани ватан посдории арзишҳои милливу муқаддасоти давлатӣ маҳсуб ёфта чун дигар ҷашнҳои миллӣ ҳамасола ин саҳнаи фархундаро сокинони ноҳия бо дастовардҳои зиёду ифтихороти баланд таҷлил менамоянд. қисмати тантанавии чорабинии имрӯза ки дар боғи фарҳангии ноҳия идома ёфт қайд шуд ки парчами тоҷикистон яке аз рамзҳои давлатдорӣ ва таҷассуми асосҳои таърихию мероси арзишманди миллии халқи кӯҳанбунёдамон ба ҳисоб меравад. ин суннати аҷдодӣ дар таърихи давлатдории тоҷикон собиқаи дерина дорад. тоҷикон парчамро ҳамчун нишони нангу номус ва адолату осоиш нигаҳдорӣ мекарданд. ин аст ки ниёгони мо парафшон будани парчамро ба сарбаландии ҳар як фарзанди ватан баробар дониста барои ҳифзи он ва то ба имрӯз идома додани ин суннати аҷдодӣ ҷонисориҳо карданд. дар анҷоми чорабинии имрӯза ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия бо пешниҳоди беҳтарин барномаи ҳунарӣ табъи ҳозиринро болида гардониданд. дар ноҳияи кушониён бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. ин ҳамоиши идона бо иштироки сокинони касбу кори гуногун намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатӣ ва меҳмонон сурат гирифт. нахуд сокинон бо рӯҳияи баланд роҳпаймоии идонаро оғоз намуда бо шиёру овезаҳо ва рамзҳои давлатӣ эҳтирому арҷгузории худро ба парчами миллӣ ифода карданд. роҳпаймоӣ аз маркази ноҳия оғоз ёфта дар фазои сулҳу осоиштагии ватан ҷараён гирифт. сипас дар майдони парчами давлатӣ қисми асосии чорабинӣ оғоз гардид. масъулини ноҳия зимни баромади хеш зикр карданд ки ҳамасола сокинони ноҳия ин рӯзи босаодатро бо дастовардҳои тозаю муваффақияти пайдарпай истиқбол мегиранд. дар идома барномаи фарҳангию консертии бахши фарҳанги ноҳия пешниҳод гардида ҳунармандон сурудҳои ватандӯстона ва рақсу таронаҳои миллиро пешкаши иштирокдорон намуданд. сокинони ноҳияи мир саид али ҳамадонӣ таҷлили рӯзи парчами давлатиро бо омодагиҳои сатҳи баланд таҳияи чорабинҳои идона ва иштироки фаъолонаи тамоми қишрҳои ҷомеа истиқбол намуданд. чуноне ба мушоҳида мерасад рӯҳияи мардум болидаву фазо комилан идона ҳаст. иштироки беш аз 4000 нафар сокинон ва корвони идонаи мошинҳо дар ин роҳпаймоии ҷашнӣ нишон аз соҳибихтиёрии кишвар ва эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ унвон мешавад. роҳпаймоии идона ба муносибати таҷлили рӯзи парчами давлатӣ дар ноҳияи мир саид али ҳамадонӣ бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ кормандони сохторҳои гуногун сокинони маҳаллӣ ва доираи васеи ҷавонони фаъол бо ифтихору сарфарозӣ ва фараҳу шодмонии беинтиҳо ҳамчун рамзи иттиҳодиву сарҷамъии мардуми кишвар ободиву осудагии диёр ва тантанаи сулҳу истиқлоли комили ватан дар маркази ноҳия бо шукӯҳи ҷашнӣ баргузор шуд. дар роҳпаймоии идонаи сокинон чун рамзӣ матои парчами миллӣ бо дарозии беш аз 100 метр корвони мошинҳо бо насби парчам ороста шуда ва дигар шиору овезаҳои ҷашнӣ аз ҷониби иштирокчиён парафшонӣ карда шуда маросими идона бо шодиву шаҳомати хос ҷараён ёфт. пас аз роҳпаймоии ҷашнӣ қисмати тантанавии чорабинӣ дар толори филармонияи мардумии ноҳия баргузор гардид.
аснои баромад иштирокдорон роҷеъ ба рамзҳои давлатӣ ва фазои орому сулҳи пойдори ватан бо ифтихор маъруза намуда таъкид доштанд ки парчам ҳамчун василаи муттаҳидкунандаи мардум нишон аз мустақилият ва соҳибдавлатӣ буда парафшонии он мояи ифтихору сарфарозии ҳар сокини кишвар дониста мешавад. дар идомаи чорабинӣ намоиши лавҳаҳои видеоӣ ки муҳтавои он таърихи парчамдории миллати тоҷик ва марҳилаҳои гуногуни таърихи давлатдории тоҷиконро бозгӯӣ мекард манзури иштирокдорон гардид. ҳамзамон аз ҷониби наврасону ҷавонон дар васфи рамзҳои давлатӣ шеърҳо қироат карда шуд. ифтихору ҳуввияти миллӣ, шодиву сурури иштирокдорон, тантанаи сулҳу озодии комил ва амнияту оромии пойдори кишвар дар барномаи мукаммали фарҳангии ҳунармандони ноҳия ки бо меҳру садоқат ба ватану миллат ва муқаддасоти миллӣ бо иҷрои суруду таронаҳои баландмазмун дар сатҳи баланд пешниҳод гардида буд таҷассум меёфт. тантанаҳои ҷашнӣ ба муносибати 33-умин солгарди рӯзи парчами ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Ховалинг низ хушу хотирмон роҳандозӣ гардид. дар ин чорабинӣ бо шукӯҳи идона кормандони ниҳодҳои гуногун, собиқадорон ва аҳолии меҳанпарасти ноҳия роҳпаймоии сатҳи баланд ташкил намуда, сокинони ватандӯст бо бардоштани парчами давлатӣ ки дарозияш беш аз 50 метрро ташкил медод, садоқати худро ба ин меҳану сарзамин нишон доданд. аснои ҷамъомади тантанавӣ баромадкунандагон вобаста ба аҳамияти таърихии дираши миллӣ ки ифодакунандаи иқболу истиқлол, иттиҳодию сарҷамӣ, дӯстиву бародарӣ мебошад, ибрози андеша карданд. ишора рафт ки ҷашни парчами давлатӣ аз зумраи ҷашнҳое мебошад ки имрӯз ҳимои Тоҷикистонро ҳамчун давлати соҳибистиқлол бо фарҳанг ва соҳибтамаддун дар ҷаҳон муаррифӣ месозад. сипас ба ин муносибат чанд нафар кормандону фаъолон ҷиҳати саҳмгузорӣ дар татбиқи сиёсати давлатӣ, рушди бесобиқаи корҳои ободонию созандагӣ ва нишон додани фаъолияти чашмрас бо сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. барномаи театри кунонидашуда ки пешниҳоди иштирокчиёни чорабинӣ гардонида шуд, аз лаҳзаҳои ҷолиби тадбири созмонёфта мавсум ёфт. дар интиҳои чорабинӣ баҳри иштирокчиён барномаи мукаммали фарҳангӣ иборат аз шеъру сурудҳо ки дӯст доштани меҳану хоки поки сарзаминро талқин менамуд манзури ҳозирон карда шуд. дар остонаи таҷлил аз рӯзи парчами давлатӣ дар деҳаи даҳани шоли ноҳияи Ховалинг як пули мошингузар ки бо саҳми соҳибкорони бонангу ор ва аҳолии заҳматқарӣ навсозӣ гардид ба истифода супорида шуд. иқдоми мазкур дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ шуда мушкилоти чандинсолаи сокинони ин рӯсторо бартараф намуд. чун дигар шаҳру навоҳии мамлакат дар ноҳияи баландкӯҳи ба номи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ҳам ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳпаймоии осоиштаи сокинон, кормандони ташкилоту идораҳо ва ҷавонони касбу кори гуногун баргузор гардид. роҳпаймоии осоишта тариқи шоҳроҳи ноҳия то назди қасри фарҳанг идома ёфта, мардум бо шукргузорӣ аз сиёсати пешгирифтаи раҳбарияти олии мамлакат бо парчамҳо дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ ширкат варзиданд. қисмати тантанавии чорабинӣ дар қасри фарҳанги ноҳия идома ёфт. зимни баромадҳо қайд гардид ки парчам яке аз муқаддасоти миллӣ ва рамзи муҳими давлатдории миллатҳои ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ парчами давлатӣ мақому ҷойгоҳи хоса дошта, ҳар сол 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта шуда. ин рӯз ифодаи эҳтиром ба таърих, фарҳанг ва арзишҳои миллии мардуми тоҷик мебошад. бахусус наврасону ҷавонон ва варзишгарони сарбаланди мо имрӯз ба парчами давлатӣ бо эҳтироми хос муносибат карда онро рамзи осудагии ватан медонанд ва ҳамеша мекӯшанд то дар ҳама ҷодаи фаъолият онро бо ифтихор боло бардошта аз давлату миллати худ шарафмандона ба таври шоиста муаррифӣ кунанд. дар анҷом барномаи таҳия намудаи ҳунармандони қасри фарҳанг ба чорабинӣ шукӯҳи дигар бахшид. чун нишони ифтихор дар ноҳияи дӯстӣ низ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабиниҳои гуногуни идона доир гардид. сокинони ноҳия субҳи барвақт ба ҳам омада тавассути роҳпаймоӣ садоқату самимияти хешро нисбат ба муқаддасоти миллӣ парчами давлатӣ баён намуданд. дар ин тадбир кормандони касбу кори гуногун, ҷавонон ва сокинони фаъоли ноҳия ширкат карда дар даст шиору овеза ва парчами давлатӣ аз даромадгоҳи ноҳия то макони баргузории чорабинӣ роҳ тай намуданд. парчам ҳамчун шинохти миллӣ дар ташаккул ва рукунҳои давлатдорӣ мавқеи аввалин дараҷа дошта, ҳар як миллат ҳамчун муқаддасоти миллӣ онро ҳифз ва эҳтиром менамояд. чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар маркази ноҳия сурат гирифта, масъулин зикр доштанд ки ба хотири арзгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ дар доираи корҳои ободониву созандагӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат боғи парчаму нишони давлатӣ бунёд ёфта, бори дигар миллати моро аз оромиву сулҳу суботи сартосарӣ
дарак медиҳад. ҳамчунин гуфта шуд ки парчами миллӣ ифодагари иқболу истиқлол, иттиҳоду сарҷамӣ, нангу номус, ватандӯстию ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллии мардуми коҳанбунёди мо буда, волотарин мақсаду мароми тоҷиконро дар ҷилои рангҳои худ инъикос намудааст. ҳамин тавр рӯзи парчами давлатӣ бо баргузории барномаи пурмуҳтавои фарҳангӣ аз ҷониби хонандагону аҳли ҳунар шукӯҳу шаомати хоса гирифта, то дер боз идома ёфт. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ҳар сол санаи 24 ноябр ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоишу раҳпаймоии идона баргузор мегардад. ва имсол низ дар назди маҷмаи таърихию фарҳангии истиқлол 10 000 нафар сокинони касбу кори гуногун аз ҷумла варзишгарон, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёна, омӯзгорон, аҳли зиё, кормандони соҳаҳои тандурустӣ, фарҳанг, занону ҷавонони фаъол, намояндагони кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократӣ дар вилоят иштирок намуда эҳтироми парчамро ҳамчун нишонии давлатдорӣ, истиқлолу озодӣ ва арзиши бебаҳои миллӣ ки дар замири ҳар сокини мамлакат маъво гирифтааст арҷгузорӣ намуданд. дар раҳпаймоии аҳли ҷомеаи вилояти суғд бо парафшон намудани парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ифтихор ва ҳисси баланди миллӣ таҳти шиори парчамат бодо парафшон тоҷикистони азиз, поянда бод сулҳу ваҳдат, мо пайравони пешвои миллатем, тоҷикистон ба пеш ва шиорҳои ватандӯстона, ҳамовозӣ, шукру эҳтироми хешро аз давлати ободу озод ва осудаи мамлакат баён доштанд. сипас дар толори театри ба номи Камоли Хуҷандӣ ҳамоиши идона сурат гирифт. иштирокдорон иброз доштанд ки эҳтиром ба парчами давлатӣ, муҳаббат ва арҷгузорӣ ба давлату халқ ва ба рӯҳи поку мероси гузаштагони бузурги худ буда ҳар фарди ватандӯсти миллатро ба ваҳдат, сулҳу субот, созандагиву ободкорӣ ва тавоноиву нерӯмандӣ ҳидоят менамояд. таҷлили рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ки бо ибтикори президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷашни умумимиллӣ табдил ёфт, яке аз муҳимтарин рӯйдодҳои даврони соҳибистиқлолӣ дар таълиқи давлатдории навини тоҷикон маҳсуб мешавад ва таҷлили шоистаи ин рӯз на танҳо рамзи давлатдорию ифтихор аз он, балки рамзи худшиносиву худогоҳӣ, пирӯзиву сарфарозӣ ва ҳуввияти миллии мардуми тамаддунофари тоҷик маҳсуб меёбад. дар барномаи фарҳангӣ, суруду таронаҳо парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун рамзи истиқлолияти давлатӣ, моеъи ифтихор ва эътибору шарафи мардуми меҳанпарасти тоҷик ба суд тараннум гардид, ки ба ҳамагон рӯҳии тоза бахшид. сокинони шаҳри Гулистон бо ҳисси баланди миллӣ, ватандӯстию худшиносӣ ва бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи кишвар рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо шукӯҳи хоса ва меҳри беандоза ба ин муқаддасоти миллӣ ҷашн гирифтанд. сокинони касбу кори гуногун ба ифтихори рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳпаймоии осоиша иштирок намуданд. роҳпаймоӣ таҳти шиори парчамат бодо парафшон кишварам сурат гирифт. сокинони шаҳри Гулистон таҳти ливои соҳиби ихтиёрию озодӣ парчами давлатӣ бо меҳнати созанда баҳри боз ҳам ободу зебо намудани кишвари маҳбубамон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатӣ талош доранд. шоисаи таъкид аст ки ба истиқболи ҷашни 35-умин солгарди истиқлоли ватан бо кӯшишу дастгирии ҳукумати кишвар ва ҷалби соҳибкорону аҳолӣ симои шаҳри Гулистон бештар тағйир ёфта ба як шаҳри сайёҳии ободу замонавӣ табдил меёбад ва бо табиати нотакрор, манзараҳои дилфиреб, иқлими хушобу ҳаво мавқеи хос дошта, парчами давлатӣ дар ҳар гӯшаю канораш парафшон аст. дар чорабинии расмии рӯзи парчами давлатӣ таъкид гардид ки парчами давлатии Тоҷикистон дар саросари олам партавфишонӣ карда, нишона аз мардуми сулҳхоҳу тамаддунсоз ва кишвари дар ҳалли масоили глобалӣ муваффақимо мебошад. қарзи фарзандӣ ва вазифаи шаҳрвандии ҳар яки мост ки ба парчами давлатӣ ин рамзи истиқлолу озодӣ арҷ гузорем. сокинони шаҳри Гулистон дар партави иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша бо саю талош ва заҳмати садоқатмандонаи худ баҳри вусъати азими раванди созандагию бунёдкорӣ саҳми шоиста мегузоранд ва парчами шарафу номуси ватандориро баланд мебардоранд. ин эҳтирому арҷгузорӣ дар барномаи фарҳангӣ инъикос гардид. сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо баргузории чорабиниҳои идона таҷлил намуданд. аз ҷумла шумори зиёди сокинони касбу кори гуногун бо парафшонии парчами миллӣ дар раҳпаймоии идона иштирок намуда бо нишони эҳтиром ба ин рамзи муҳими давлатдорӣ, муҳаббат ва арҷгузорӣ ба давлату халқ садоқатмандии худро баён доштанд. таъкид гардид ки парчам барои мардуми тоҷик рамзи ватандорӣ, сарбаландӣ ва шуҷоату мардонагӣ буда халқи мо аз замонҳои қадим ба он ҳамчун василаи муттаҳидкунанда арҷ мегузорад.
با گذشت بیشتر از 13 ساله این رمز ملی به مظهر میهن‌پرستی تبدیل یافته مردم و مخصوصا نورسان و جوانان را در اطراف خود متحد می‌نماید. حس وطن دوستیشان را بیشتر می‌گرداند. امید به آینده نیک را در قلبشان قوی ساخته در ضمیر هر فرد ملت حس احترام به استقلال و آزادی تاجیکستان عزیز را تقویت می‌بخشد. چهاربینی ادانه ساکنان ناحیه باباجان غفورов و مناسبت روز پرچم دولتی با برگزاری برنامه رنگین کنسرتی خوش و خاطرمان ادامه یافت. با مناسبت روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه جبار رسولов راهپیمایی ادانه برگزار گردید که در آن بیشتر از 10,000 نفر نمایندگان کسب و کاری گوناگون اشتراک نموده احترام پرچم را همچون نشان دولتداری، استقلال و آزادی و ارزش بی‌بهای ملی به جا آوردند. تاریخ شهادت می‌دهد که اصلاً پرچمبرداری برای تاجیکان هنوز از زمانهای دوری تاریخ سرچشمه گرفته خاصیت بزرگ تربیوی و اخلاقی داشت. در این روند احترام به پرچم دولتی، محبت و ارجگذاری به دولت و خلق و به روح پاک و میراث گذشتگان بزرگ خود بوده هر فرد وطندوست ملت را به وحدت، صلح و ثبات، سازندگی و آبادگاری و توانایی و نیرومندی هدایت می‌نماید. بعد انجام راهپیمایی در میدان پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه جبار رسولов همایش کلان ایدانه برگزار گردید. تجلیل روز پرچم دولتی که با ابتکار پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به جشن عمومی ملی تبدیل یافت یکی از مهمترین رویدادهای دوران صاحب استقلالی در تاریخ دولتداری نوین تاجیکان محسوب می شود. اشتراکداران ابراز داشتند که پرچم دولتی خصوصا برای جوانان تاجیکستان عزیز عامل سرافرازی بوده آنها در همه جبهه‌ها زیر این رمز دولتی متحد می‌شوند و اقدامات شایسته وطن دوستانه را از جمله در حمایت وطن محبوب و دفاع هر وجب خاک مقدس آن با هوشیاری و زیرکی عملی می‌نمایند. در فرجام از جانب اهل فرهنگ ناحیه برنامه کنسرتی که از سرود و ترانه‌های وطن دوستانه عبارت بود منظور گردید. در خیابان مرکزی ناحیه سپیتامین شهرک نوکت بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان چهاربینی دایر گردید و نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، کارمندان تشکیلات اداره‌ها، ساکنان کسب و کار گوناگون راهپیمایی نمودند. در راهپیمایی ساکنان و چهره شاد آنها از صلح و دوستی صاحب استقلالی وطن هویدا بود و برای پایداری صلح و ثبات تحکیم پایه‌های استقلالیت ملی مسئولیت بلند احساس می‌نمایند. جمع آمد ادانه ساکنان ناحیه سپیتامین بخشیده به روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در میدان آباد و زیبای نشان و پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در مرکز ناحیه صورت گرفته با ارزیابی تمنیات نیک افتخار و فرح ساکنان در ناحیه سپیتامین روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان جشن گرفته شد. از جانب اهل فرهنگ و هنر با مقصد خوشحالی اشتراکیان برنامه رنگین فرهنگی نشان داده شد که در آن سرود و ترانه‌های ترنمگر پرچم همچون رمز استقلال و آبادی، هویت ملی، امید و آرمان خلق تاجیک افاده گردید. باعث خوشحالی و سربلندی ساکنان 6 جماعت شهرک و دهات ناحیه سپیتامین است که با دستگیری‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در حدود ناحیه ساختمان انشاءات تعیینات گوناگون قامت می‌افرازند. امسال در حدود ناحیه 85 کیلومتر راه‌های محلی منفرش و آباد گردیده است. در دایره تجلیل از جشن روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در جماعت دهات استقلال مرکز سودای خدمترسانی مورد استفاده قرار گرفت. مرکز برای تامین ساکنان با مال و محصولات روزگار در محل زیست تشکیل یافته 10 نفر ساکنان محلی با جایهای نوی کاری تامین گردیدند. ساکنان سرفراز ولایت مختار کوهستان بدخشان به خاطر احترام گذاشتن به پرچم دولتی همچون مقدسات ملی وطن و در زیر لیوای دولت صداقتمندانه فعالیت داشتن صبح صادق در میدان غلبه شهر خوروغ جمع شده از روز پرچم دولتی با صمیمیت خاصه استقبال نمودند. به افتخار این صحنه تاریخی کارمندان اداره و مؤسسه ها، سابقه‌داران مهنت، دانشجویان و دیگر کارمندان کسب و کار گوناگون و جوانان سازنده دیار با امید ابدا پرافشان گردیدن لیوای تاجیکان دنیا و امید و آرزوی نیک به فردای درخشان تاجیکستان به هم آمدند. از چهره هر یک اشتراکچی راهپیمایی عیان بود که خلق تاجیک از زمانهای خیلی قدیم تا دوران نوین به سنت و پرچمداری ارج خاصه میگذارند و این عمل نیک را بهترین نشانه هویت ملی و ننگ و ناموس وطنداری ارزیابی مینمایند. امروز پرچم دولتی رمز صاحب استقلالی در تاجیکستان و دیگر کشورهای عالم پرافشانی میکند و به عالمیان از موجودیت دولت تازه استقلال با نام
ҷумҳурии тоҷикистон мужда медиҳад. раҳпаймои оммавӣ бо иштироки беш аз 9000 нафар сокини шаҳру нояҳои вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аз боғи ғалаба то майдони исмоили сомонӣ ҷараён гирифт. ҳар як иштирокчии раҳпаймои оммавӣ бо эҳтироми парчами давлатии худ бори дигар эҳсоси ватандӯстиву ватандорӣ, худшиносиву худогоҳии миллиро собит намуданд, зеро дар чеҳраи ин муқаддасоти миллӣ рӯҳи ниёгони некном, далериву матонат ва орзуву омоли мардуми кӯҳанбунёди тоҷик инъикос гардидааст. қайд гардид ки мардуми сарбаланди тоҷик минҷумла сокинони шарафманди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳанӯзам зери таъссуроти амиқи таҷлили яке аз саҳнаҳои барои миллати тоҷик ва тамоми тоҷикистониён сарнавиштсоз иҷлосияи таърихию тақдирсози 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта имрӯз дар фазои суботи комили миллӣ боз як саҳнаи муҳими таърихӣ рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо тантана қайд мекунанд. Зеро тарихан ин ду ҷашнвора бо ҳам пайванди ногусастанӣ дошта, маҳз зарурати қабули парчами давлатӣ пас аз соҳибистиқлолии кишвар дар заминаи баргузории иҷлосия ба миён омад ва он ҳамчун рамзи соҳибихтиёрӣ, мустаҳкам намудани пояҳои давлатдории навини тоҷикон ва таҷассуми муҳаббату садоқати ҳар як фарди Тоҷикистон қабул гардид. Гуфта шуд ки бо шарофати истиқлолияти давлатии тоҷикон соҳиби парчами миллӣ гардиданд ки таҷассумгари гузаштаи шоён ва ояндаи дурахшони ин миллати тамаддунофар мебошад. намоиши оммавӣ ба ифтихори таҷлили рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар майдони исмоили сомонӣ, шаҳри хорух, дар фазои ваҳдату ҳамгироии мардум бо пешниҳоди таронаҳои дилошӯб ва рақсҳои мафтункунандаи ҳунармандони аҳли фарҳанги вилоят хотима ёфт. имрӯз сокинони сарбаланди ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон чун дигар шаҳру навоҳии кишвар рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо як шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. қабл аз баргузории чорабинии сиёсиву фарҳангӣ бо иштироки васеъи сокинон ва хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ, афсарону сарбозон ва кормандони касбу кори гуногун роҳпаймоии идона дар маркази ноҳия баргузор карда шуд. баъд аз анҷоми роҳпаймоӣ дар маркази ноҳия бо теъдоди зиёди бошандагони ноҳияи дарвоз чорабинӣ бо шукӯҳи сиёсиву фарҳангӣ оғоз гардид. парчаму парчамдорӣ дар оини таърихи миллати кӯҳанбунёди тоҷик аз замонҳои қадим сарчашма гирифта ҳамчун рамзи муттаҳидӣ ва бақои давлату миллат пазируфта шудааст. маҳз бо туфайли истиқлоли давлатӣ миллати тоҷик тавонист ки рамзҳои давлатдории навини худро эҳё ва таҳким бахшида роҳи пешрафту шукуфоии тоҷикистонро бо қадамҳои устувор идома диҳад. парчами давлатӣ имрӯз рамзи обрӯи миллӣ, ифтихори шаҳрвандӣ, ваҳдату ягонагӣ ва мақоми соҳибистиқлолии давлати тоҷикон маҳсуб меёбад. миллати кӯҳанбунёди тоҷик беш аз 4000 сол қабл соҳиби парчам буд ва онро ҳамчун рамзи садоқату рафоқат, шаъну шараф ва таҷассумгари ифтихору номус эҳтиром менамуд ва дар тӯли таърих зери ливои хеш саф кашида тамомияти арзӣ, ҳуввияти миллӣ, ваҳдату ягонагӣ, нангу номуз ва забону фарҳанги худро ҳимоят кардааст. таҷлили рӯзи парчами давлатӣ ки бо ибтикори бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамасола 24 ноябр сурат мегирад, барои мардуми кишвар ва хосатан сокинони ноҳияи дарвоз беназир ва арзишманд буда ҳамасола ин рӯзи босаодатро бо дастовардҳои тозаву муваффақиятҳои пайдарпай истиқбол мегиранд. дар фарҷом ин чорабинӣ аз ҷониби бахши фарҳанги ноҳия барномаи рангини консертӣ таҳия гардида манзури бошандагон гардонида шуд. сокинони шаҳри ҳисор бо ифтихори баланди миллӣ рӯзи парчами давлатиро таҷлил намуданд. ҷавонони фаъол ва намояндагони касбу кори гуногун зери шиорҳои ватанхоҳӣ роҳпаймоӣ намуда садоқатмандӣ ва муҳаббати худро нисбат ба парчами миллӣ ифода сохтанд. дар қасри фарҳанги шаҳри ҳисор зимни ҷамъомади тантанавӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр иброз доштанд ки парчами давлатии тоҷикон ҳар фарди ба нангу номусро барои ифтихор аз давлату ватандорӣ, ҳифзи истиқлолияту дастовардҳои он ҳидоят намуда ҳангоми чорабиниҳои расмии давлатӣ, фарҳангӣ, варзишӣ ва байналмилалӣ ҳамчун рамзи шоистаи ватандории тоҷикон афрохта мешавад. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ аҳли ҳунару фарҳанги шаҳри ҳисор барномаи ҷолиби консертии худро пешкаши аҳли Толор гардониданд. сокинони шаҳри Турсунзода низ бо рӯҳияи идона ва шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар рӯзи парчами давлатиро истиқбол гирифтанд. нахуст сокинони шаҳр бо шиору овезаҳо ва парчамҳои миллӣ роҳпаймоӣ намуданд. сипас дар майдони парчами давлатии чорабинӣ тантанавӣ баргузор гардид. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр зимни баромади хеш иброз доштанд ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар парчами давлатӣ мазмун ва мундариҷаи таърихии худро нигоҳ дошта мардуми ватандӯсти мо ба парчами
парчами кишвар ҳамчун нишонаи ҳастӣ ва пойдории давлатдории миллӣ арҷ мегузоранд. қисмати фарҳангии чорабинӣ бошад бо суруду таронаҳои рангини аҳли ҳунар хеле дидани гузашт. дар шаҳри ваҳдат рӯзи парчами давлатиро сокинон кормандони касбу кори гуногун бо баргузор намудани роҳпаймоии идона ва ташкили чорабинии фарҳангӣ дар сатҳи баланд доир намуданд. парчам рамзи оғози давлати нави тоҷикон, нишонаи эҳёи ҳуввияти миллӣ ва орзуву ормонҳои мардум маҳсуб ёфта ҳамасола 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. ин рӯз на танҳо ҷашни як рамз, балки ҷашни эҳёи давлатдорӣ, арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ ва ваҳдати миллӣ ба шумор меравад. ҳамасола сокинони сарбаланду заҳматкаши ноҳияи рӯдакӣ ин рӯзи муборакро дар сатҳи баланди ташкилӣ ва ифтихор аз ваҳдату ягонагӣ ва созандагӣ истиқбол мегиранд. чорабинӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар маркази маъмурии ноҳия аз роҳпаймоӣ кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту муассисаҳо ва омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ оғоз гардид. парчами тоҷикистон имрӯз дар тамоми муассисаҳои давлатӣ, созмонҳои байналмилалӣ, чорабиниҳо ва маросимҳои миллӣ барафрохта мешавад ки он рамзи давлату миллат ва садоқати шаҳрвандон ба ватани азизамон мебошад. гуфта шуд ки парчам на танҳо нишонаи давлатдорӣ, балки рамзи орзуву ормонҳои мардуми сарбаланду заҳматкаши тоҷик дар роҳи созандагӣ, рушди иқтисодию иҷтимоӣ ва таҳкими сулҳу субот дар кишварамон мебошад. ин аст ки парчам барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурӣ ифтихор, масъулият ва нишонаи худшиносии миллӣ буда ҳамчун рамзи абадии давлатдорӣ ҳамеша эҳтиром ва поз дошта мешавад. дар ин рӯз ба як қатор фаъолон барои саҳми арзанда дар пешрафти иҷтимоии иқтисодӣ, тарбияи ҷавонон ва иштирок дар чорабиниҳои сатҳи маҳаллӣ ва ҷумҳуриявӣ бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. дар фарҷоми чорабинӣ ҳунармандон бо барномаи рангини худ саршор аз меҳру муҳаббат ба ватани азиз хотири аҳли нишастро шод карданд. ҳамчун нишони эҳтирому арҷгузорӣ ба парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав низ роҳпаймоии сокинон ва чорабинии идона баргузор гардид. намояндагони касбу кори гуногун, фаъолон ва ҷавонони ноҳия бо ифтихори баланди миллӣ аз солгарди навбатии рӯзи парчами давлатӣ истиқбол карданд. дар назди майдони парчами давлатӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия зимни баромади хеш иброз намуданд ки эҳтироми парчами давлатӣ қарзи шаҳрвандии ҳар як фарди худогоҳу ватандӯст ба ҳисоб меравад. дар охири чорабинӣ суруду таронаҳои аҳли ҳунар пешкаши ҳозирин гардонида шуд. ба ин муносибат дар ноҳияи варзоб нахуст бо иштироки варзишгарон, ҷавонону фаъолон ва кормандони соҳаҳои маорифу тандурустӣ роҳпаймоии идона доир шуд. таҷлили бошукӯҳи рӯзи парчами давлатӣ дар ноҳияи варзоб гувоҳи равшани садоқати мардум ба муқаддасоти миллӣ мебошад. дар роҳпаймоии идона сокинони ноҳия бо як ифтихору сарфарозӣ шукргузорӣ аз фазои ободу соҳибистиқлоли тоҷикистон фаъолона иштирок намуданд. қабули парчами давлатӣ ба мо имкон дод ки ба мазмуну моҳияти ҳаёти давлат ва ҷомеаи худ бо диди нав назар андозем, ба таърихи гузаштаи халқамон бо чашми ибрат нигоҳ кунем ва ба сӯи ояндаи дурахшону ободи давлату халқи тоҷикистон бо эътимоди қавӣ қадам гузорем. дар қасри фарҳанги ноҳия дар идомаи чорабинии идона намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия таъкид доштанд ки истиқлолият, иттиҳоду сарҷамъии мардум ва фазои ободу осудаи ватан имконият фароҳам сохт ки сокинони ноҳияи варзоб чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар зери парафшонии парчами давлатӣ ва дастгирии сиёсати бунёдкоронаи сарвари давлат тадбирҳои созандагиро дар марказ ва деҳоти ноҳия амалӣ намоянд. дар чорабинӣ ҳамчунин варзишгарони ноҳия ки соли 2025 дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бо ба даст овардани ғолибият дар риштаҳои гуногуни варзиш парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро боло бардоштанд, қадрдонӣ шуданд. дар фарҷом ба муносибати 33-солагии рӯзи қабули парчами давлатӣ барномаи фарҳангӣ бо пешниҳоди суруду таронаҳои ватандӯстона баргузор карда шуд. дар ноҳияи файзобод бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ бо иштироки сершумори ташкилоту муассисаҳои ноҳия роҳпаймоӣ баргузор гардид. дар ин роҳпаймоӣ дӯст доштани ватан, арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ ва пайравӣ ба сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии мамлакат баръало мушоҳида мегардид. сипас дар ноҳияи файзобод бо иштироки масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва кормандони ташкилоту муассисаҳо
бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ ҷамъомад баргузор гардид. зикр шуд ки дар даврони истиқлолият барои боз ҳам боло бурдани нуфуз ва эҳтироми парчами давлатӣ дар ҷомеа бахусус миёни ҷавонон аз тарафи ҳукумати мамлакат тадбирҳои назаррас амалӣ карда шуданд. парчами давлатии мо ҳар фарди бо нангу номусро ба ифтихор аз давлату давлатдорӣ, таҳкими истироҳати миллӣ ва пеш аз ҳама ба ҳифзи дастовардҳои он ҳидоят менамояд. дар чорабинӣ иштирокчиён таъкид доштанд ки солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат дар навъи файзобон низ барои баландбардоштани савияти дониши ҷавонон даҳҳо муассисаи таълимӣ, толори варзишӣ бунёд гардиданд ки имрӯз ҷавонони навъи файзобон низ дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намуда парчами давлатиро парафшон менамоянд. чунин дастгирӣ танҳо барои ояндаи ҷавонон равона гардидааст. дар оғози ҳамоиш бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ дар маркази шаҳраки ғам роҳпаймоӣ бо иштироки кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту муассисаҳо, омӯзгорону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ баргузор гардид. парафшонии парчам барои ҳар як фарди ватандӯст ҳидоятгари дӯстиву бародарӣ, посдоштани анъанаҳои миллӣ, ваҳдату ягонагӣ ва ҳидоят ба раванди корҳои созандагиву ободониро таҷассум мекунад. баъдан ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. дар рафти ҳамоиши тантанавӣ баромадкунандагон парчамро ҳидоятгари иттифоқиву ягонагӣ ва асоси давлатдории тоҷикистони соҳибистиқлол ва рӯ ба пешравӣ маънидод карданд. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чун таҷассумгари давлати соҳибистиқлолу муқтадир бо фарҳангу соҳибтамаддуни халқи тоҷик ба шумор рафта, дар ҳама чорабиниҳои сатҳи байналмилаливу минтақавӣ дар қатори садҳо парчами давлатҳои хориҷӣ шоҳиди парафшонии парчами кишвари азизамон мешавем, ки боиси ифтихори тоҷикон мебошад, зеро мо соҳиби давлату парчами худ ҳастем. дар охир ҳунармандон бо барномаи рангини худ хотири аҳли нишастро шод намуданд. ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи чорсуи ҷамъияти деҳоти лағш ду маркази хизматрасонӣ кушода шуд. дар доираи таҳкими корҳои ободонӣ ифтитоҳи ду иншооти нав дар ин деҳаи дурдасти ноҳияи лағш барои фарогирии шаҳрвандон ба ҷойи кор ва ба талабот мутобиқ шудани шароити хизматрасонӣ мусоидат мекунад. ба муносибати рӯзи парчами давлатӣ дар ноҳияи лағш роҳпаймоии идона доир гардид. парчам ки рамзи соҳибистиқлоливу соҳибихтиёрӣ ва шарафу ифтихори миллӣ маҳсуб меёбад, кормандони касбу кори гуногун ва сокинони маҳаллӣ дар ин чорабинӣ фаъолона иштирок намуданд, ки аз эҳсоси баланди худшиносӣ ва эҳтиром нисбат ба муқаддасоти миллӣ шаҳодат медиҳад. бунёди майдонҳои парчами давлатӣ ва парафшонии ин ливои бахту иқбол дар деҳот ва шаҳру ноҳияҳои кишвар барои ташаккули худшиносӣ, ифтихори миллӣ ва муттаҳидӣ мусоидат намудааст. ҳамчунин дар ҳамин рӯз ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи лағш аз ҷониби ҳунармандон барномаи фарҳангӣ манзури ҳозирин гардонида шуд. аз ҷумла ба ифтихори рӯзи парчами давлатӣ дар маркази ноҳияи нуробод бо ширкати кормандони ташкилоту идора, муассисаҳои таълимию тандурустӣ, донишҷӯёни коллеҷи касбомӯзӣ ва сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот роҳпаймоӣ баргузор гардид. парчам барои ҳар яки мо азизу муқаддас аст. аз ин рӯ сокинони ноҳияи нуробод бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз раванди корҳои созандагӣ хуб дарк намуданд, ки ҳамеша дар ҳама маврид ба парчами давлатӣ эҳтироми хос дошта бошем. гуфта шуд, ки парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таърихи ҳазорсолаҳои халқи тоҷикро дар бар гирифта, он чун рамзи ваҳдату ягонагӣ, ҳамдигарфаҳмиву иттиҳоди халқу миллатҳои сокини ҳар як сарзамин ва муборизаи онҳо барои озодӣ шинохта мешавад. парчами кишварамон даъват ба сарҷамӣ, нангу номоз, ватандӯстию ватанпарастӣ, созандагиву ободонӣ, ҳимояи марзубум, саъю талош барои ҷомеаи адолатпарвар ва инсондӯстию башардӯстии миллати тоҷикро таҷассум намуда, моро зарур аст то ба қадри парчами давлатӣ ва ҳамаи ин дастоварду пешравиҳои кишварамон бирасем ва аҳлона заҳмат намоем, то ватани азизамонро боз ҳам ободу зеботар шавад. дар фарҷом ҳунармандон бо барномаи рангини худ хотири аҳли чорабиниро шод карданд. ҳамчунин дар ин рӯзи муфарраҳ шодӣ сокинони кормандони касбу кори гуногун ва хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия ба як рӯҳияи баланди ватандорӣ ба ифтихори рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон роҳпаймоии ҷашнӣ доир намуданд. сипас дар толори қасри фарҳанги ноҳия чорабинии бошукӯҳи фарҳангӣ баргузор гардид. аҳли зиёи ноҳия баромад намуда таъкид доштанд парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чун рамзи истиқлоли давлатӣ барои ҳар як сокини тоҷикистон азизу мӯътабар аст.
таҷлили рӯзи парчами миллӣ дар радифи дигар ҷашнҳои миллию давлатӣ мояи ифтихор эътибору шарафи миллати ободгару созанда ва ватандӯсти тоҷик аст. дар баробари ин ба як қатор кормандону собиқадорони меҳнат ки дар чунин рӯзҳои осоиштаву ободии ватан саҳми худро гузоштаанд бо ифтихорнома ва сипоснома ва тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар идомаи чорабинӣ барномаи рангини фарҳангии фароғатӣ аз ҷониби ҳунармандони қасри фарҳанги ноҳияи тоҷикобод ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстона ва рақсҳои мавзун пешниҳоди иштирокдорон карда шуд. бо ташаббуси бахши сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон хатсайри сайёҳӣ ташкил карда шуд. дар чорабинӣ намояндагони идораҳои дахлдор, субъектҳои хизматрасонӣ соҳаҳои сайёҳии ноҳия ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. меҳмонон тариқи хатсайри нави сайёҳӣ аз ноҳияи рӯдакӣ ба шаҳри душанбе сафар намуда аз мавазеъҳои таърихии шаҳри душанбе аз ҷумла осорхонаи миллии тоҷикистон дидан намуда бо таъриху фарҳанг ва гузаштагони пурифтихори халқи тоҷик шинос гардиданд. меҳмонон зимни тамошои осорхона бо тарзи зиндагӣ, табиат, таърихи бостонӣ ва асрҳои миёна, таърихи нав ва навтарин, санъати тасвирӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз наздик шинос шуданд. ҳамчунин онҳо доир ба мавқеи географии тоҷикистон, иқлим, сарватҳои табиӣ, конҳо, олами ҳайвоноту растаниҳо ва ҳудудҳои табиӣ махсус ҳифзшавандаи ҷумҳурии тоҷикистон маълумот гирифтанд. бояд тазаккур дод ки фаъолияти хатсайрҳои сайёҳӣ имкон медиҳад ки меҳмонони дохилию хориҷӣ бо таъриху тамаддуни халқи тоҷик шинос шуда бо ин васила дар муаррифии фарҳанги хеш саҳмгузор бошанд. дар сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар федератсияи русия чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар ин ҳамоиши идона ҳайати кормандони намояндагии дипломатӣ, намояндагони вазороти идораҳои кишвар дар федератсияи русия, инчунин аъзоёни шӯрои ҷамъиятии назди сафорат ширкат варзиданд. зимни баргузории чорабинии иштирокчиён аз таъриху мавқеи парчами давлатӣ чун рамзи муқаддаси миллӣ ёдовар шуданд. иброз гардид ки парчами давлатӣ таҷассумгари давлатдории тоҷикон рамзи иттиҳоду сарҷамъии ҷомеа, нишони нангу номус, ватандӯстиву меҳнатпарастӣ ва ҳуввияти миллии мардуми тоҷик мебошад. чорабинӣ дар фазои идона ҷамъбаст гардида иштирокчиён бо барафрохтани парчами давлатӣ ифтихор аз давлату миллат ва эҳтиром ба рамзҳои миллӣ, ваҳдату ҳамраҳиро боз ҳам мустаҳкам намуданд. давоми чанд рӯз аст ки дар шаҳри душанбе даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷараён дорад. дар озмун 434 довталаб аз тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар сабқат менамоянд. комрон одиназода гузориш медиҳад. давоми чанд рӯз аст ки дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷараён дорад. озмун ҳамасола бо ташаббус ва дастгирии асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баргузор гардида, ҳадафи он таҳкими фарҳанги китобхонӣ, баландбардоштани завқи мутолиа ва ҷалби қишраҳои гуногуни ҷомеа ба омӯзиши осори адабӣ мебошад. бояд гуфт ки ба таври ниҳоӣ танҳо ғолибони даври сеюми озмун роҳ ёфтанд. онҳо қаблан дар сатҳи маҳаллӣ, шаҳриву ноҳиявӣ ва вилоятӣ маҳорати худро дар бахшҳои гуногуни озмун аз адабиёти классикии тоҷик то адабиёти муосир ва ҷаҳонӣ, аз қироати шеър то ровигӣ ва эҷоди адабӣ санҷида буданд. дар даври кунунӣ иштирокчиён барои ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ рақобати ҷиддӣ доранд. дар номинатсияи адабиёти классикии форс тоҷик ширкат варзида барои сарпарасти озмун, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сараввал сипоси бепоёни худро мерасонам ки чунин озмунҳоро ташкил намуда моро водор мекунанд ки ҳамчун ҷомеаи бо фарҳанг ба камол расем ва аз мероси адабии ниёгони худ бархурдор кардем. ҳар рӯз даҳҳо иштирокчӣ дар назди ҳайати доварони таҷрибадор баромад мекунанд. онҳо китобҳои хондашуда, донишҳои адабӣ, маҳорати таҳлил ва қобилияти суханварии худро муаррифӣ месозанд. баён, дақиқии маълумот, омодагии назариявӣ, фаҳмиши мазмуну идеяи асарҳои пешниҳодшуда ва тарзи пешниҳоди онҳо аз меъёрҳои асосии баҳогузорӣ маҳсуб меёбад. ҳайати доваронро олимони соҳавӣ, нависандагон, шоирон, омӯзгорони варзида ва намояндагони идораҳои фарҳангӣ ташкил медиҳанд. онҳо фаъолияти иштирокчиёнро дар чанд марҳила аз санҷиши донишҳо то иҷрои амалии қироат баҳогузорӣ менамоянд.
бо назардошти ҷараёни кунунӣ интизор меравад ки ҷанбаси он ба таҳкими минбаъдаи фазои фарҳангии кишвар ва болоравии мақоми китоб дар ҷомеа заминаҳои мустаҳкам фароҳам оварад. варзишгарони тоҷик дар ҷоми осиё аз рӯи намуди ҷудо байни ҷавонон ки рӯзҳои 22-23 ноябр дар шаҳри душанбе доир шуд 4 медали тилло ба даст оварданд. тафсилот дар гузориши раҳматшоҳ обид. варзишгарони тоҷик дар ҷоми осиё дар риштаи ҷудо байни навҷавонон ки рӯзҳои 22-23 ноябр дар қасри теннис ва маҷмӯи варзишҳои обии шаҳри душанбе доир шуд 4 медали тилло ба даст оварданд. дар рӯзи охири мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми осиё дар риштаи ҷудо байни навҷавонон рақобатҳо дар вазни 81 килограмм, 90 килограмм, 100 килограмм ва ҷамъи 100 килограмм байни мардон ва 70-78 ҷамъи 78 килограмм байни духтарон баргузор гардид. дар вазни то 81 килограмм Зикрулло Шарипов дар он ба финал бар ҳамаи ҳарифонаш пирӯз шуда сазовори медали тилло гардид. мақоми севум ва медалҳои биринҷиро бошад дар ин вазн Муҳаммадҷон Юсупов аз Тоҷикистон ва Шаҳром Муҳаммадкарим аз Ӯзбекистон шарафёб шуданд. ба шарафи натиҷаи Зикрулло Шарипов суруди миллӣ садо дода парчами давлати Тоҷикистон парафшон гардид ки боиси хурсандӣ ва ифтихори тамоми миллати тоҷик мебошад. дар вазни то 90 килограмм касе ба варзишгарони тоҷик баробар шуда натавонист. ҳама мақомҳои ифтихориро онҳо ба даст оварданд. Ардашери Ҳамза аз ҳамдастаи худ Паншер Муъминов мағлуб шуда бо медали ухра қаноат кард. Паншер Муъминов чемпиони мусобиқа гардида барандаи медали тилло ва ҷоми осиё дар соли 2025 гардид. ду зинаи сеюм ва медалҳои биринҷиро бошад Зукриё Одиназода ва Абдуқодир Элмуродов ҳарду ҳам аз Тоҷикистон комёб гардиданд. дар вазни то 100 килограмм медалҳои тилло ва нухраро меҳмонон ба даст оварданд. Довуд Подшоев аз Қирғизистон, Артар Унсаидов ба гирифтани медалҳои тилло ва нухра шарафёб гардид. Шоҳрух Умаров ва Эмомалӣ Қурбонов аз Тоҷикистон бо медалҳои биринҷӣ қаноат карданд. дар сабқати финалӣ вазни ҷамъи 100 килограмм Аблоҷон Бобоев аз Тоҷикистон бо намояндаи Ӯзбекистон Асадбек Шоҳназаров вориди рақобат шуданд. ин вохӯрӣ бо пирӯзии варзишгари меҳмон анҷом ёфта варзишгари тоҷик бо медали нухра шарафёб гардид. Шоҳ Мирхур Бурҳонзода медали 11-уми дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ба даст овард. Тоҷикистонро дар мусобиқаи навҷавонон 186 варзишгар, 176 писар ва 10 духтар маъруфӣ карданд. давлату миллат бо чунин фарзандони ватандӯсту ҷасуру далер ифтихор дорад. дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.